Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канали мо. Хушомадед ба эфири навбатӣ, ба эфири навбатии мо, дӯстон. Тӯли чанд рӯз мешавад, ки эфир накарда будам ва бо дархости баъзе бародарҳо, ки чанд кас пурсид, ки чаро эфир накарда истодаӣ, хостам як эфир карда бо шумо ҳолпурсӣ кунам. Мисли ҳамешагӣ, эфири ман танҳо ҳолпурсӣ бо обуначиҳо аст. Фақат шумо фаҳмам, ки чӣ ҳол доред, дар куҷо ҳастед ва дар касбу коротон. Ҳамеша дуогӯ ҳастам, ки ҳар куҷо ки бошед, дар ҳифзи амони Парвардигор бошед. Хушомадед, шахсиятҳое, ки ба канал нав ворид шуда ҳастед, ва он шахсиятҳое, ки бар канал обуна нашудагӣ будаед, ҳаракат кунед, агар илоҷаш бошад, дар ҳамин канал обуна шавед, то ин ки подписчикои манам зиёд шаванду ва дигар он функсияҳое, ки дар Ютуб ҳаст, барои манам дастрас шавад. Ва манам ҳаракат мекунам, ки барои шумо наворҳои ҷолибро ёфта пешниҳод кунам, то ин ки барои шумо дар ҳоли тамошо кардан як вай шавад, чӣ мегӯ, хотири болида, хотири шумо ягон наворҳои хуб гузорам, то ин ки шумоам аз он чизҳо баҳравар шавед. Аллакай 18 нафар ба канал ворид шуданду танҳо як нафар лайк гузоштааст. Ҳатман ҳаракат кунед, ки дар зери наворҳо лайк гузоред, то ин ки ҳамин канал ҳам боз, чӣ мегӯд, Ютуб ҳамин видеоҳои маро пешбарӣ кунад, ки то дигарҳо ҳам инчунин ин наворҳоро бибинанд. Якумин ҳамоне, ки барои мо комментарий кардан, Фахруддин Фахруддинов. Салому алайкум, шумо нағз? Худоро шукр, бародари азиз, раҳмат, ки бо шумо моро фаромӯш накарда, дар ҳамин эфирҳои мо, ба гуфти русҳо, активный ҳастеду даромада эфир чи эфир, чи видеоҳои маро пайгирӣ мекунед. График Гафик Игнатов: алҳамдулилло, созу, раҳмат, созед, худоро шукр, баракиёбед, дӯстон. Яке аз спонсорҳои канали ман, Олмон, бародари қанд гуфтӣ ва яке. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракиёбед, дӯсти азизи ман. Инам бошад бо шарофати ҳамон дастгириҳои шумо мо хел эфирҳо даромада бо шумо ҳамсӯҳбат мешавем. Дӯсти азиз, баракиёбанд Олмон, дар ҳақшон дуогӯ бошед, бародаро. Улуғбек Салимов: салому алайкум, ҳамсим, тинҷед, хубед, камнамо ку? О, рости гап, чанд рӯз боз ҳамин нақша дорам, ки ҳамин як эфир бурам, бо дӯсто як ҳолпурсӣ кунам. Бо ин қадар фурсат нашуда истодааст, ё ин ки дер мебиёям, монда шуда аз кор хоб мерам, ё ин ки ҳамн як ҳолате мешавад, ки хулоса натавонистам чанд рӯз бо шумо, дӯстони азиз, ҳамсӯҳбат шавам. Баракиёбед, ки бо хел моро кам мекунеду ёд мекунед. Баракиёбед, Улуғбек. Ҳабиб Эс: салом алайкум, Масчо, ҳаво чӣ хел аку? Ҳаво сала дамаш гаштааст, сала салқин шудааст. Ҳамин саҳарно мехезам, берун мебарам, ки болои мошинам камтар шак дорад, яъне ки шабнам мегӯям, шабнам мефурод дар вақти саҳарона. Шодмон Давлатов: салому алайкум. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, бародари қанд, баракиёбед. Александр Семёнов: салому алайкум. Ва алайкум салом, брат Александр Семёнов, хуш омадед ба канали мо. Дӯстон зинда бошанд, Худо давлати ҳаматон зиёда кунад, ки бо фурсат ёфта ҳамин эфирҳои мо даромада бо ҳамеша активный ҳастед. Раҳмат ба ҳаматон. Мубориз Масчоҳ: ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва таала ва баракатуҳ. Муҳаммад Салому алайкум, устоде, тинҷед, корҳо хубанд? Асфалти Зарафшон як навор гиред, иншоаллоҳ. Ҳамин дирӯз буд, як кас гуфт, ки асфалт буромадасу, хеста буро. Манам ҳамун корам партофтаму баҳри остановка пури клиент буд. Баҳри ҳавоя буромадаму хестам, ки нимраҳа рафтам, як мошин омад, пурсидам, ки оё асфалт чӣ сол аст ё не. Гуфт, ки ҳозир то ҳол наомадиам. Гуфтия, бо имрӯз худам вақте ки тарафи Бӯстон рафтода будам, дидам, дута КамАЗ дар болошон ҳам техникаҳои асфалт мекардагӣ, ҳарч гузашт. Ва дар телефон як бародари дига дидам, ки расм гирифтааст, ки чӣ хел тарафи ҳамун Навободи Зарафшон буромсодиянд, ҳамун техникаҳои асфалт мекардагӣ. Ва ба назарам, ба фикрам, асфалт омадагӣ аст, аз рӯи гапҳош, ки ҳамун марда гуфт, ки ҳамун акои Шарипов ҳастанд, ку Худо давлатшон зиёда кунад, саҳми он кас дар он ҷо саҳми калидӣ аст, ки бубинед, чанд сару садоҳо шуд, ки масалан, чӣ хел раи саҳроро асфалт менед гуфтаву хел гапҳоро шунидем. Лекин ӯ мардак ҳамун хел як хел истод, дар ҳамун связь о буромду, хулоса, корро туғрӣ кардасу, ки ҳамин кор отказ нашавад гуфта, асфалта дубора ҳамун иҷозатш гирифтагиасту. Баъд ҳамун Шариф дар остановка яке аз таксистҳо гуфтааст, ки агар мабодо КамАЗҳои асфалт биёянд, роҳа нишоншон тед, ки масалан хел буром. Рости гап, ман то ҳол набуромадиам. Ҳозир як бародари дигарам дархост кардагӣ буданд, ки илтимос, дар рафти кори ҳамун асфалт як наворҳо шавад, то ки морам бибинем гуфта вай карданд. Иншоалло, агар пагоҳ Худо зиндаву саломат маро аз хоб бедор кунад, ҳатман фурсат ёфта, именно барои асфалт ҳамун канали се мебарам, бибинам, ки ки рафти корро бибинам ва барои шумо пешниҳод кунам, то ин ки шуморам дилпур шавед, ки роҳи Зарафшон, яъне ки на он роҳи пешина нест, иншоаллоҳ, роҳи ободу зебо мешавад. Ва инам яке аз фоидаҳо барои ҳамун мардуми Зарафшон, шофёрош алалхусус, ки дар роҳҳои вазнин, алалхусус роҳҳои ҳамин саҳрорӯиҳои мо, воҳимаш ҳамин, ки агар сандуқи маҳкама то боло рӯя, шояд кушода шавад, ҳамун дарангдаранги чиқарчуқуриҳо. Аммо иншоалло, инам яке аз фоидаҳо, ки масалан ходовой намекунанд шофёрҳо, ҳам кор тез мебаранд, мефуранд, дигару дигар. Иншоалло, дуогӯ ҳастем, ки ҳамин роҳи Зарафшон ҳарчи зудтар обод шаваду мардуми Зарафшон ва инчунин мардуми Ҳоҷи Амиров. Ман фаҳмидам, ки ҳамун канали се ба ҳамун роҳи Зарафшон мебаромадиянд. Яъне ки дар ҳамин кори хайре, ки ҳар касе дар бовар кунед, то рӯзи ҳамин як пораи асфалт аз ҳамон Зарафшон ҳаст, ки дар рӯяш мошинҳо мегарданд, савобаш барои ташкилотчӣ ва дигарҳон инчунин мерасад. Хисрав Муллоҷонов: салом аз Сургут, чӣ ҳол доред, саломатиҳо хубанд? Худоро шукр, баракӣ ёбед. Хисрав Муллоҷонов аз Сургут, баракӣ ёбанд дӯстон, ки аз ҳар манотиқи Федератсияи Россия каналҳои канали моро пайгирӣ мекунанд ва инчунин дастгирӣ. Оллоҳ ҳамашона баракот диҳад дар касбу корҳошон. Олег Газманов: салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Рустам Давлатбеков: асфалти Зарафшон чӣ шуд? Ҳозир, бародари ширин, ҳамун суханҳо ба шумо инчунин низ дахл дорад, ки дар бобати роҳи Зарафшон он чӣ ки ман гуфтам. Мубориз Масчоҳ: лайка гирифтед, дӯстам, баракӣ ёбед. Дӯстон, зиндаву саломат бошед. Хусрав Сафаров: салому алайкум, тинҷе, нағзед ако, саломатиҳотон нағзанд, мондаҳои корҳо ако, қишлоқҳо ҳама ҷо тинҷими ако? Алҳамдулиллоҳ, Хусравҷон, қишлоқҳо ҳама ҷо тинҷ, зинда ва саломат бошед, иншоаллоҳ, ҳама ҷо тинҷ аст, баракӣ ёбед. Абубакр Ҷумъазода: Милодта шарманда кардӣ. Нафаҳмидам. Миллата шарманда кардӣ. Абубакр Ҷамолзода, рости гап, нафаҳмидам, ки шумо чӣ нависед. Як бори дигар дуруст карда нависед, ки кира шарманда кардагӣ ҳастам ман. Олег Газманов, ҳамун автовокзала таксиҳои якум участкаро як видео кунед. Иншоалло, агар фурсат шавад, лекин ин чиз аслан дар кор нест. Яъне халал, шояд халал ворид шавад дар ҳамун корҳои таксиҳои мо, чунки мо ҳама нелегал кор мекунем дар онҷа. Ҳавайба на он қадар ин фикри хуб. Хусрав Сафаров, оқибат ба хайр нависед. Тинҷӣ ҳай ҳама ҷо. Нехай, оқибат ба хайр, яъне ки оқибати кори ҳама ба хайр бошад гуфта, ҳамин ба ҳамин маънӣ нависам. Зубайдулло Ф, салом алейкум, дӯстам, корҳо хуб, Худованд нигаҳбонтон. Раҳмат, дӯстам, Худованд низ нигаҳбони шумо бошад. Лекин ман гапи бародари болоро нафаҳмидам, ки чӣ ба миллата шарманда кардӣ гуфтанд. Одинокий, шаб ба хайр. Ба шумо низ шаби хуш хоҳонам, дӯстам Одинокий. Илоҳим, ҷуфти муносиби худатонро ёбеду хушбахт бошед. Ҳабиб С, ако, нархи тарбуз, помидор чанд шуд? Рости гап, на тарбуз фуромад нархашу, на помидор. Помидор 6 сомон, 7 сомон. Тарбуз бошад, килош ҳамин 2,5 сомон ам хеле дия. Ҳозирам килобаркаш дар ҳамин гирд атрофҳои қишлоқ мефурӯшад, лекин агарчи бекилоам фурӯшанд, ба ҳамун вай мефурӯшанд, я қариб ки ҳамун тарозу бар ин мефурӯшанд. Масалан, ҳар сол, дар солҳои пеш тарбузи барои баробар ба футбольный аст ку ё ин ки волейбольный, ба ҳамон андоза 5 сомон, 5,5, 6 сомон мегирифтед. Ҳозир ҳамун тарбуза ё 10 сомон аст дар баъзе ҷой, ё ин ки 15 сомон аст дар баъзе ҷойҳо. Ва инчунин харбузаро ман ҳамин мебинам, дар ҳамин пеши канал дар ҳамин сомониҳо мефурӯшад. Харбузарам килош 2,5 сомон гузора. Низомиддин Шамсизода, салом алейкум аз Екатеринбург. Ва алейкум салом бар аҳли Екатеринбург, ки моро пайгирӣ мекунанд, алалхусус Низомиддин Шамсизода. Баракӣ ёбед, дӯстам, ки моро бо ёд карда, ҳамин эфирҳои ночизи моро даромада пайгирӣ мекунед. Дӯсти азизам, хеле хушҳол ҳастам аз пайгирии шумо ва саломи гарме, ки ҷӯшон барои мо мефиристед. Баракӣ ёбед. Алимаҳмад Салимов, Худованд нигаҳбонтон бошад, расо барои мардуми Мастчоҳ хизмат мекунӣ. Рости гап, хай, ки сал воҳима кардеду, лекин хай, ба ҳар ҳол ҳаракат мекунем, ки як манфиатамон ба мардум ва инчунин ба ҳамин кишвар расад. Дӯсти азиз, баракӣ ёбед. Сангиншоҳ Қодиров, не, роҳи Сомониён дигар обод намешавад, роҳҳои обод намешавад. Иншоаллоҳ, ин чизҳо кӯшиш кунем, чугуне солиёни сол кадом роҳе ки набошад, вақте ки эътибораш надодед, ам хел вайрон шуда рафта мегирад. Худованд амин акои Муҳаммадризо, яке аз амин, чӣ мегӯ, тоҷирони амин Сомониён, ҳамин роҳро анчи беҳтар карданд. Аку на вайрон шудааст, не ки шағал рехтанд, чандин мошино шағал оварда рехтанд. Ҳамун роҳи Сомониён ба тарафи Тутхода хело нақс шудагӣ буд. Нехай, ба ҳар ҳол шағал дия, шағал ҷои асфали ҳеҷ гоҳ намегирад, чун як борону барф мешавад, ҳамун шағал ҳам лаби роҳ баромада меистад. Бо ҳамун чуқуриҳои пешина, ҳамун чуқурӣ мешавад. Айбам хел саховатмандон ё ин ки ҳамин мардуми Сомониён ба монанди мардуми Зарафшон пул ҷамъ кунанд, ки ҳамонарам 50 дар 50 кардагӣ ҳастанд. Я Зарафшонам ҳами хӯҷигиш, ба фикрам, на кам аз 300 сомонӣ пул ҷо кардагӣ аст. Я ҳамун хотир ино намедонам, тендер чизеро буридану ҳамин корашон пеш бурда истода. Сомониёнам агар хоҳанд, агар мардум хел кӯшиш кунанд. Аз тарафи бачаҳои Тюмен, аз тарафи бачаҳои Тюмен салому алайкум бар бачаҳои тюмениён, ки дар он ҷо хело зиёд ҳастанду кору фаъолият мекунанд. Зиндаву саломат бошанд, барака ёбанд дӯстон, ки дар ҳар ҷое ки моро пайгирӣ мекунанд. Раҷабзода 0397: «Салому алайкум, ако Муҳаммад, бачаҳо дар Федератсияи Россия салом расондиянд. Сангиншоҳ Ғаниҷон ва Шодмонбек Идиев дар Зарафшон». Оллоҳ ҳар касе ки ба мо саломи худро расонданд, ассалому алайкум, ассалому алайка ва алайҳимуссалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Оллоҳ ҳамашонро нигаҳбон бошад, бародарора. Иракли Квициния: «Ҳамин рӯз аз участкаи шумо мошин дар дуюм участка се одама зада, якташ мурд». Инно лиллоҳи ва инно илайҳи роҷиун. Оллоҳ ҳар як қисса вақте ки пеш аз он ки ба дунё ояд ё ин ки ҳамун нутфа аст, Худованд ҳамун муқаддаротшо, кай мемурад, чӣ кор мекунад, чӣ мехӯрад, чӣ қадр зинда мемонад ва оқибаташ чӣ мешавад, ҳамаша дар тақдири навистага дар китоб. Не ки Худованд ҳамин хел кардааст, ки ин чизам ӯ мошини якум участка намехостасу, лекин ба ҳар ҳол шофёрҳо, алахусус дар мардуми мо, умуман қоидаҳои роҳро риоя намекунем. Чӣ ман бошам, чӣ дар симои ман дигар шахсиятҳо, ҳама дар ҳамон андарбаш, ки роҳи хатарнок аст, аз 80 то 100 ҳай мекунанд. Онҷо ҳаққаш 40 аст. Ва яке аз ҳамин участкаи якки худ могем, аз хоҷагии Ҳоҷи Амиров мешудааст. Ростига, ман нағнашинохта, як каравани сафед будааст. Ҳамин баъд аз обед, наздикаи баъди пешино гӯем, хел задааст, се кӯдака задааст, дуташ вазмин, якташ дар ҳамон ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Худо бар ҳамон волидайнаш сабри ҷамил ато кунад ва шахсиятҳое ки дар ҳамин роҳҳо ҳай мекунанд мошиношонро, ҳаракат кунанд, ки ҳамун қоидаҳои роҳро риоя кунанду ҳамун ҷойҳои бехатарӣ хати раванд. Рости гап, мардуми мо хеле мошинҳоро тез меробанд, ягон хел қоида қонунҳоро нигоҳ намекунанд. Бо алалхусус дар ҳамин дуюм участка, бовар кунед, умуман қоидаро нигоҳ намекунанд. Дар он як, ба фикри ман, якта шиёра оно истифода мекунанд. Қисса аст, ба фикрам, дар Низомии Ганҷавӣ бошад. Хулоса, як мард ё ин ки табрезмӣ, ки кадом яке аз бузургҳо гӯем, гӯшт кадоме гӯшташ метиҳад, чандин ҷоҳо мебарад, ки ин қиссаи мангусарӣ тимсолӣ аст. Я ва ҳамон гӯшта мебарад пеши ҳар як кабобпази сусу, мегӯяд, ки ҳамин гӯшти ману пухта тед, ман тановул кунам, ки гуруснаам. Ҳеҷ кас ба каллаш намегирад, ки ҳамон чизаш пухта наметиҳад. Ва ин мардак мегӯяд: «Офтоб, — мегӯяд, — фуро, ҳамин гӯшти ману пас». Ака, ин реальный чиз несту, ки тимсол. Ва хулоса, гӯё ҳамон офтоб мефуроду гӯшти ҳамон мардака мепазад. Ба мардум ту ҳе, девона шудӣ, и мардум пухт, ай гармии офтобу ту фуровардӣ, гуфта. Ба ҳавоям мегӯяд, ки дунё сӯзад, кабоби девона пазад. Лекин ҳамин дар роҳи Бахшиш мепурсам, агар мардуми дуюмаш аст, ка маро нигоҳ карсода бошанд. Агар ҳамин эфира аввалан бахшиш мепурсам, ки вақте меред, чӣ савора, чӣ мошин, чӣ пиёда, чӣ дигару дигар, ба кори худаш овора аст, нигоҳ намекунад дар ҳамон, хусусан дар лаби роҳ. Умуман намегӯд, ки мошин умсода, баръакс, шофёрҳо метарсанд, ки бо кадомеро назананд. Ҳамон ҳамин хел шудааст дар участки ду, дар Андарвашт, баъд аз мактаб якта кӯча мебиёд. Ҳамин як ҳафта пешам якта таксисти дуюм участка дар ҳолати мастӣ якта сечки кӯҳнаро мерӯбад, ҳамонҷо мезанад дар як тут. Ба воҳимааш ҳамин, ки Мерседес тута қучоқ мекунад. Шофёр аз рӯи гуфти духтурҳо фақат як нохунаш мезанад, лекин пассажираш сараша кушодиянд духтурҳо. Худованд ӯ бародарам шифои комил диҳад. Ва имрӯз ин дуюмин ҳамун аварие, ки шуд, аварияи маргбор. Мумкин, ба фикрам, ба қарибӣ дар ҳамун телевизион борад, чунки ман имрӯз гузаштам, ҳамун милисаҳо бо камераҳо навор кард соданд. Ба фикрам, ҳамун барои дежурный часть гӯем навор кард сода буданд. Милитсия хабар медиҳад, мегӯ як барнома дар Ютуб. Мумкин, ба фикрам, баъди ягон рӯзо бурояд. Шоҳрухон Бадалзода: салому алайкум, акоҷон, саломатиятон нағз? Одамони қишлоқ ҳама нағз, дуогӯ бошед. Мо дар хондан дар Федератсияи Россия қарор дорем. Олло дар таҳсили илмотон кушоиш диҳаду илм бо сари баланд ҳамун донишгоҳҳои Русияро хатм карда ва барои давлати худамон хизмати хуб кунед. Дар кадом соҳае ки намехонед, умедвор ҳастем, ки як фоидаи шумо бар ҳамин кишвари азизи мо мерасад. Барака ёбед ҳар касбу кор, дар илму донишотон баракот диҳад Худованд. Олег Газманов: ако, фаҳмо, 100% навор накунед. Форс: дуруд бар Муҳаммадхоҷаи меҳрубон. Аллоҳи меҳрубон оғои форс, ҳар кӣ набошанд, дар зери ин мустаор касе ки набошанд, Худованд ба меҳрубониш ин каса баракот диҳад. Амон Саидов: салому алайкум. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, Амон Саидови азизи мо. Муборак Муборизи Масчо: Амон, ту фақат баш. Барака ёбед, дӯстон. Илтимос, ба иззати якдигаротон дар зери чат ҳарчи ҳарчи нависед. Илтимос аз ҳамагон. Наимҷон Ашуров: салом, Шодмон Идиев, ман Наим. Наимҷон Ашуров бар Шодмон салом гуфта истодаам. Барака ёбанд дӯстон. Илоҳим, ҳамеша аз мо якдигарон хеле ҳолпурсӣ хуб кунанд дӯстон, ҳар ҷо ки бошанд. Наимҷон Ашуров дар Татаристон. Наимҷон Ашуров дар Татаристон. Дӯстон зинда бошанд. Борис Масчон, номерота навис. Медонам, киро дар назар доред. Ба фикрам, ҳамин Наимҷонро дар назар доред, Мубориз. Наимҷон, метавонед дар зери ҳамун Муборизи Масчо канал аст дар Ютуб, ҳамунҷо даромада, дар зери ягон навори ҳамин акам ё ин ки ягон комментария нависед, рақами шуморо он кас бибинад. Маъруфҷон Қосимов: салому алайкум, айноми бачаҳои Масчоҳ, Зарафшон, биги лайка. Барака ёбанд дӯстони мо аз Зарафшон. Низомиддин Шамсизода: ба шумо муваффақият ба барори кор, ако. Ба шумо низ муваффақият дар кору фаъолияти зиндагии шумо хоҳон ҳастам, ки илоҳим ҳамеша сиҳату саломат ва солиму ғоним бошед, ҳар ҷо ки набошед, дӯстам. Шодимаҳмад Заҳрдинов: салому алайкум. Ва алайкум салом, муаллимҷон, ҳоли шумо хуб аст? Тинҷед? Кору боротон хуб аст? Зинда саломат бошед, бародар. Маъруфҷон Қосимов, асфалт чӣ шуд? Як съёмка парте дар рафти кор. Иншоаллоҳ, агар Худованд насиб кунад, пагоҳ ҳаракат мекунам ба чӣ мегӯд, дар ҳамон роҳи Зарафшон ягон наворе барои шумо пешниҳод кунам, то ин ки шумо рафти корро бубинед. Давлатмурод Сангинов, салому алейкум, бародар. Мегӯм, ҳозир Ютуб сум тамоман наметиҳад, баъд чӯа? Аку метиҳад, мегӯн, ҳамун омӯзиши Ютуб аст, як канал, дар ҳамунҷа ҳавай тамоми нозикиҳои ҳамин Ютуба ва чӣ хел тоистон пул гирифтана. Рости ки ҳавай гуфтадааст, ки ман пул гирифтадам, мегӯяд, ҳар моҳ ман пулам гирифтаям, мегӯяд. Акун аслан гирем, ҳамин Ютуб бисёртар бо ҳамон реклама, дар зери наворҳо реклама мемонад, аз ҳисоби ҳамон рекламаҳо пул мегиранд. Ҳамон ин чизҳоро бо VPN-ҳо ҳозир дар Россия манъ шудаги аст ку, санксия эълон кардаги аст. Ҳамон ин чизро танҳо бо VPN тамошо мекунед, дар VPN реклама ҳаста. Ки VPN-ҳо қати тамошо кунед, реклама мешавад. Аз ҳисоби ҳамон клик пликҳое ки реклама мебурад, ки пропустить мекунед ва аллакай як миқдоре, ба фикрам, ба ҳамон счёти ҳамон инсонҳо меафтад. Наимҷон Ашуров, мун эфир гузарад, баъд телефон мекунам. Фаҳмидед, дӯстам Муборизи Мастчоҳ, ин барои шумо буд, ки баъд аз эфир ҳатман бо шумо тамос мегирам. Амон Саидов, сообщение удалено. Жан-Клод Ван Дам, салом аз Красноярск. Баракеованд дӯстони мо аз Красноярск, шаҳри калони. Шодимуҳаммад Заҳриддинов, шумо саломатитон хуб? Худоро шукр, бародар, мо алҳамдулилло саломат ҳастем. Баракиёвед. Азимов Солеҳ, куҷо диҳоли, ако? Ман дар куҷо ҳастам? Ман дар Мастчоҳ, якум минтақава. Ноором ТВ, кӣ кира зада? Як караван дар ҳамун андарвар ҳаст. Мактабе ки президент дар Мастчоҳ кушодагӣ буданд, ӯ чанд сол шуд? Соли 2017 буда ё 16 буд, ҳамунҷо кушодагӣ буданд. Дар ҳамунҷо як роҳе аст, ки ҳам танг аст, ҳам пурталотум аст. Унҷо одамо бехабар мебуранд, намешавад дидан ва мардум бо суръати баланд дар ҳамунҷо меронанд, шофёрҳо хусус, чунки кормандаи бозарсии давлатӣ дар онҷо намеистанд, ҳамонҷо тез ҳай мекунанд. Аз ҳамон хотир ҳамон роҳ бас қариб ки ҳар сол як касе мезада ба ҳалокат мерасонанд, я қариб ки ҳар сол. Як соли дигарам як касам хел задагӣ буд бо мана ҳамин. Дар давоми якним ҳафта дута садама шуд дар ҳамонҷа. Якеш маргбор, ки имрӯз буд, ва он дигараш ҳозир бемор дар бемористон бистарӣ аст. Ҳозир ҳаракат карда истоданд, ки ҳамон инсон чӣ шавад, ки хуб шавад. И сараш кушодагӣ буданд, лекин имрӯзангӣ сета кӯдак будааст, якта дар ҷои ҳамон садама гӯем ба ҳалокат расида, дута дигараш вазмин дар беморхонаи марказӣ ҳастанд. Дар ҳаққошон дуо кунед, ки соқ саломат бо ба назди волидонашон он беморҳо бозгарданд. Ҳоҷи Амиров якта кани сафед пластик рост мекунад. Ман намедонам, унҷо чанд кас пластик рост мекунад. Дар ҳамаи Ҳоҷи Амиров як карвони сафед будааст. Низомиддин Шамсизода, дар ҳаққи мо дуогӯ бошед, бачаҳоро бурда биёрем соқ саломат. أستودع الله دينكم وأماناتكم وخواتم أعمالكم. Аллоҳ соғ саломат шуморо ба граница бурда ва биёрад, ки зеро ҳар ин тамоми намуди агарчи мо ҳам роҳ намешавем, лекин Худованд мебараду мебиёрад. Ҳар як каса илм соғ саломат бурда биёрад ва солиму ғоним шумо ҳамун мусофирора дубора ба ватан бозгардонад. Мазбут Маҳмуд, салому алайкум аз Қазоқистон ба Тоҷикистон. Баракиёванд, мардуми Қазоқистон низ моро пайгирӣ мекунанд, зиндаву саломат бошанд. Саломи мо ба аҳли Қазоқистон, ки моро пайгирӣ мекунанд. Маъруфҷон Қосимов, мазбут ба пеш. Баракиёве, ки бо якдигаратон мешиноседу якдигаратон чизҳои хуб мехоҳед. Мирзошамсӣ Қурбонов, салому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бахтиёр Алимов, салом, ако Муҳаммад. Ва алайкум салом, бародари мо Бахтиёр Алимов. Амон Саидов, маъруф дар куҷоӣ? Алексей Мазутов, салому алайкум. Як бор дар бораи Иркутск гап занед, гузаи ФСБ бисёр шудаанд. Чиба, чӣ кор мекунанд мардум дар Иркутск? Ҳаракат кунанд, ки ба мардуми диёри худмон зарарашон нарасонанд, ки он дӯстоне, ки дар Иркутск ҳарчи мегӯянд. Илем аҳли Иркутска, алахусус мусофире, ки дар он ҷо қарор доранд, дар касбу корашон баракот диҳад, илем дар поҳошон хор нахалад, зиндаву саломат бошанд. Баракиёванд. Шодмон Идиев, вааме салом, Наимҷон, номеротуна навис. UFC ММА, салому алайкум, ако, пагоҳ видео мешавад молбозор? Ҳаракат мекунем, ки саломат хезем, ҳаракат мекунем, ҳам бозор фуроем баъд аз намози бомдодӣ. Умар Умар, сообщение удалено отправителем. Дас Сад, салому алайкум, акаҷон, хуб ҳастед? Худоро шукр, ҳазрати Дас Сад, зиндаву саломат бошед. Мирзошамсӣ Қурбонов, эфирро кам шидиянд, чаро? Гуфтам, ки сал баъзе баъз монда мешавам. Ҳаракат мекунам, ки активный бошам дар эфирҳо ва ягон чизи хуб. Охир эфир медорам, фақат салом алейк. Бояд дар эфирҳо ягон чизе хуб гуфта шавад ё ин ки ягон чизе шавад, ки бар манфиат бошад. Аммо танҳо хай, ба ҳар ҳол салому алейк мекунем, инам як амали хуб асту. Ба ҳар ҳол бояд дар эфирҳо чизое бошад, ки хуб бошанд. Саид Амир Мирзоев, салому алайкум, бародар, аз Екатеринбург. Саид Амир Мирзоев, Худованд саломат нигаҳ дорад. Баракиёванд дӯсти азизи мо, ки моро пайгирӣ мекунад дар Екатеринбург, яъне Свердловск. Меҳрдод Олимов, салом, саломи моро қабул намоед. Ва алайкум салом, оғои муаллим Меҳрдод Олимов, баракиёвед. Ҷомӣ Нуров, салом, ако, чӣ хелед, хубед? Худоро шукр, писари муаллими Нуров Ҷомӣ, зиндаву саломат бошед, дӯсти азизи мо, ки моро дар куҷое ки набошед пайгирӣ мекунед. Рости гап, хело шуд надидам шуморо, Ҷомӣ Нуров, ҳам таксист будед, ба фикрам. Саид Айём Мухторзода, салом алейк. Ва алайкум салом. Бахтиёр Алимов, чӣ гапе дар Мастчоҳ, ҳама ҷо тинҷӣ, ако? Алҳамдулиллоҳ, ҳама ҷо тинҷӣ, худоро шукр. Бобо да дӯстам, лайка ба мушт задам. Баракиёвед, дӯстони азиз, ки тӯли 6 минут аст бо мо ҳастед, зиндаву саломат бошед. Лоиқ Замонов, салому алайкум, брат, ман дар мусофират, бигир лайка. Раҳмат, дӯстам Лоиқ Замонов, зиндаву саломат бошед. Доктор, салом, дӯстам, нағзед? Пагоҳ мошинтун Пеш Зайнӣ дар Бӯстон шинохтед, ба фикрам. Доктор ҳастед, инҷа поликлинику кор мекунед. Баракӣ ёбед, дӯстам доктор. Зиндаву саломат бошанд духтурҳо, ки рости гап, дар ҷамъият бедухтур намешавад, чунки намедонӣ, бемор мешӣ, чӣ кор кунӣ, магар ҳамин духтур бошад, ки бо як тавсия, ягон чи дору, укол мекунад, бо саломатӣ барқарор мешавад. Илоҳим, духтурҳо кам нашаванд, баракӣ ёбанд духтурҳо. Бовар нест, ман духтур эҳтиром мекунам, чунки онҳо барои саломатии тамоми ҷамъият кӯшиш мекунанд. Агарчи пулакиам бошад ё ин ки бепулам бошад, ба ҳар ҳол як ёрдамошон мерасад. Зиндаву саломат бошанд мардуме, ки духтур ҳастанд, дар ҳар ҷое ки набошанд. Худо саломатшу дорад. Алалхусус ин доктор, ки моро пайгирӣ карда истоданд, зиндаву саломат бошанд. Бахтиёр Алимов: «Ако, курс чанда?» Курси рубли русӣ, ба фикрам, 164 сомонӣ аст 1000 рублаш. 164 с чем-то айда. 40 дирам бошад, хеле, ба фикрам, ҳам хеле наст айда. Шавкат Мирзоев: «Салом, автобусҳои минтақаи ду ба тарафи Россия мебиён, як ба навор гиред шароитҳошона, нархҳошона». Рости гап, ҳамин саҳари якта бурафтия ҳаминҷа. Рости гап, дар пешҳошон наистодем. Мо ҳар бор сари ҳар ҳафта якта автобус аз ҳамин вай бурафтода. Аз дуюм участка ба самти Москав 10 000 рубла, ба дигар минтақаҳои Россия ба 7000 рубл. Агар ҳозир бо қимат нашуда бошад, чунки талабот зиёд шуда истодааст нисбати автобусҳо, чунки ҳар ҳафта дар пеши дуюм участка ҳамин хел автобусҳо ба самти Россия равона шуда истодаанд. Бахтиёр Алимов рус. О, фаҳмидам. Саломат бошед, дӯстам, раҳмат. Зиндаву саломат бошед, доктор. Дар касбу коротон баракот диҳад. Илоҳим, ба қуллаҳои баландии духтурӣ бирасед, ки то ин ки ҳамеша манфиати шумо ба халқу миллати тоҷики худамон ва чӣ кадом миллате ки набошад бирасад, ки воқеан духтурҳо инҳо одамои вай ҳастанд, чизҳои даркорӣ ҳастанд дар ҳар ҷамъият. Ҷомӣ Нуров: «Илтимос, дар вақти наворгирӣ дар бозор одаморо ғалтанд, бисёр хуб мешуд, ако, мехоҳем бинемшон». Ҳаракат мекунем, лекин ҳамин бозори гузашта, ба фикрам, андаке аз ҳамун навори бозор ғалтидагӣ бошад, ки бо яке аз харидорҳои бозор гапҳомо баланду паст шуд, ки норозӣ кард дар ҳамин коре, ки ман ба навор мегирам. Аммо хай, ҳаракат мекунем, то ҳаддал имкон шахсиятҳо дар ҳамун наворҳо ҷобаҷо шаванд, то ин ки дигарҳо, масалан, шахсияте аст, ки дар мусофират дӯстошонро мебинанд, бо хело хушҳол мешаванд. Муҳсинҷон Бобоҷонов: «Ассалому алайкум, шаб ба хайр бошад». Шаби шумо низ ба хайр бошад, зиндаву саломат бошед, оғои Муҳсинҷон Бобоҷонов. Зиндаву саломат бошед, Муҳсинҷон Бобоҷонов. Дар куҷо бошеде? Чӯта ҳамин нум ва фамилияи шумо ба ман ошно тофта истодааст. Муҳсинҷон Бобоҷонов, ба фикрам, шумо қати дар куҷое вохӯрдагӣ бошем. Зиндаву саломат бошед. Бахтиёр Алимов: «170 мегӯянд, роста?» Рости гап, ман ҳамин бегонӣ курси рубли русиро дидам дар яке аз каналҳои Ютуб. Ҷаҳонгир Кимсанов гуфтаги, якта фақат ҳар рӯз ду бор, се бор курсҳои ҳамин, чи доллар, чи евро, чи русиро вақт вақташ мегузорад ва ба ҳамун мардум пешниҳод меяд. Дар ҳамонҷо ман дидам, 164-у чанд буд, лекин 170 набуд. Шамсӣ Ашуров: «Салом аз бачаҳои Мастчоҳ». Эшон Пресси фурӯшӣ нест дар тарафҳои шумоён? Рости гап, намедонам. Пресси фурӯшӣ ҳозир барои пресс талабот хеле зиёд аст, чунки нигоҳ кунед, ин замона, рости гап, ҳозир одамон мегӯянд, чунон кирм атака карда ами алафҳои, алалхусус бедаба баракишам Худо гирифтааст. Мегӯянд, ина кирм дори, кирм мезанем, бо як шири шира будааст, чӣ буда, вая мезананд. Аз ҳама чизи бекор ами беда буд. Ҳоле ҳам бедарам ба зарби дору калон карсодиянд. Рости гап, намедонам, ки кӣ мефурӯшад. Шояд бошад, ина дида баромадан дар кор, лекин худамон дорем, як қариб ки 1 гектар дорем, то ҳоли захира накардем. Камтар имсол алаф проблем, умуман имсол ҳама чи проблема, ҳама чизи кирм засод аст. Худо оқибати корро ба хайр гардонад, чунки ин чизо ҳамаш аз феълу хӯи худамон мешавад, ки як на хайрот дорем, на садақот дорем, на вақт гуноҳ дорем, истиғфорам намекунем, ки бо Худованд барои мо кушоиш кор диҳад. Ир хеле хушҳол мешавем, бародар, ҳама вақт тамошо карда наворҳотонам. Баракӣ ёбед, дӯстам, зиндаву саломат бошед. Фикр андешаи шумо дар ҳамин наворҳои охиронам, ки дар яке аз тӯйҳо буд, хел бошад, ки чӣ гуфтани ҳастед, ки кори дуруст кардам ё ин ки кори нодуруст? Лекин ҳамун соҳибони тӯй худашон аз ман дархост карданд, ки ҳамин рафти тӯи моро як наворе карда дар ҳамин Ютуб гузор, ки то ин ки дигарҳо ҳам бибинанд. Бахтиёр Алимов, вай дурӯғ мегӯяд. Яъне ки Бахтиёр Ҷаҳонгир Кимсанов мегӯяд, а не чува? Ман лично ҳамун гапҳои ҳавай мебинам, медурам дар Эсхата онлайн курс мебинам ва Эсхата онлайн тоғрӣ мебинам. Ана бо як бародар нависа, имрӯз 163,5 дирам будааст, 1,50 дирам будааст. Бахтиёр Алимов Кимсангин, рости Кимсанов мегӯяд, ман Ҷаҳонгир Кимсанов гуфта гап мезанад. Ҳамон фақат валютеро мепартозад. Хело аз ҳисоби ҳамин валютеро гуфтан қариби 40 000 подписчик кардаги бошиде. Хело одам ҷамъ шудаги аст дар ҳамун сомонаи ҳамун инсона. Али Саидов, салом алейкум. Ва алейкум салом, оғои Али Саидов, зиндаву саломат бошед. Али Саидов, ҳоҷӣ, хубед? Худоро шукр. Илоҳим, ҳам шумо ҳоҷӣ шаведу, ҳам мо ва ҳам ин шахсиятҳое, ки моро пайгирӣ карда истодаанд, ҳам онҳоро ҳоҷӣ шудан насибу рӯзӣ гардонад. Мирмаҳмад Кучаков, салому алейкум, шумо ҳастед, мо ғарибида масҷидро тамошо менем. Баракӣ ёбед, зиндаву саломат бошед. Шумо низ дар ғарибиҳо, Худованд ҳарчи зудтар шуморо боз дубора ба ватан ҳам солим ва ҳам ғоним назди зану фарзандотон, падару модаротон гардон. Тоҳирҷон Тохтаматов, салом, шумо назми тӯи масҷидро дидам, оши наҳори деҳаи Комсомолро рафтид ва охир сабзирезакуниро дидам. Ҳамеша Худо тӯйҳо расонад. Тӯй дар тарафҳои шумо дигар хел будааст. Ҳоҷӣ гуфтед, он Ҳоҷӣ Аҳмад чӣ ки ҳам хел ном доранд, даврҳои пеш футболисти таърифӣ буданд, як вақте Ҳоҷӣ Пелешу мегуфтанд. Ҳозир ҳоҷӣ оши ошпаз ҳастанд. Аз ҳамин минтақаи мо, гӯё ҳамин сомониёни мо, аз ҳама беҳтарин ошҳоро ҳамон бародар ҳоҷӣ мепазанд. Газ ҳаҷ кардагӣ нестанд, просто номшон ҳоҷӣ аст. Муаллим нестанд, як вақте футболист буданд дар давраи ҷавонӣ. Айни замон Ҳам ош мепазанд ва ҳам тамоми намуди донагиҳое, ки барои деҳқонӣ аст ку, ҳамун чизҳоро мефурӯшанд. Яъне ки чизҳои таҷрибашуда, донаҳоро оварда ба мардум пешниҳод мекунанд. Чӣ бодринг бошад, чӣ донаи тарбуз бошад, чӣ донаи алаф бошад, ҳамон кас ба мардум ҳамин чизро таъмин мекунад. Али Саидов, мусафед тинҷам, худоро шукр. Али Саидов, мо до шумо Абдумаҷид нестед ку? Агар бошед, ҳа нависед, ман баъд шуморо шиносам, чунки дар ҳар эфирҳо Али Саидов ҳасту аз мусафед мепурсад. Худованд давлати падарамро зиёда кунад. Али Али, салом. Ва алайкум салом, оғои Али. Тоҳирҷон Тохтаматов, ман аз Чодак мешавам. Поп Ӯзбекистон, аз тарафи Ӯзбекистон мешед? Баракиёед. Не ки ҷои шумо хело, ба фикрам, тӯйҳо гарон аст, лекин як эфир ман ба ҳамин ахираш ба шумо дуромадед, мо аз эфир баромадагӣ будем, дӯсти азизам, ба фикрам, ҳамин шумо будед. Аз Чодак мешаванд дӯстони мо. Аз дар ҳаққи бародари ӯзбекистонӣ мо дуои нек кунед, дӯстон. Ир молбозори якум участка навор гиред, одаморам бинем хубтар. Ҳаракат мекунам, дӯсти азизи мо, ки ҳамун одамҳо дар навор ҷойгир шаванду шумо низ аз дидани онҳо бо хушҳол шавед. Хушҳолии шумо аввалин дараҷа меистад барои ман. Али Саидов, не, ахаб, баракиёвед, дӯсти азизи мо Али Саидов. Руслан Саур, салому алайкум, бародар, пага бозори чоршанбе меред? Барраҳоро бисёртар навор гиред, саломат бошед. Рост гап, мерам, барраҳо ҳамаш тӯда тӯда, сал қин нарха навошон пурса. Хай, ҳаракат мекунам, ки аз ҳамун гӯсфандҳо низ барои шумо андакеам боша як навор гирам. Муҳаммад Зикриё Зикриёев, салому алейк. Чӣ гап шудааст, Муҳаммад Зикриё? Лекин шуморо чӯто шинос мекунам, бо оқа шиностон намекунам, намедонам аниқтараш. Дар ҳамин сомониҳо мешед шумо, Муҳаммад Зикриё Зикриёев? Али Саидов, шиносед, шиносед мана. Шиносам ту шуморо, ранги вай кардед дар тиктока ку, чистона биёвем. Шуморо мана шиносед, ман шумо худотона дар зери мустаор намедонам кӣ бошад, чунки ҳар бор аз падарам мепурсед, аввай вақт нашинохтам. Ё вай бошеде, хеш ҷияни худмо ҳамон кас бошеде, нивери шикорчӣ. Маъруф Асомаддинов, салому алайкум, тинҷи назир ҳамсои мондаи коро, зиндаву саломат бошед, оғои Маъруф Асомаддинов, баракиёвед. Тоҳир Тохтаматов, ҳа, ман будам, эфир тамом шуд, баъд баъди салом гуфтед, хондам. Тинҷед? Тинҷ бошед, илоҳи шумо низ тинҷ бошед, дӯсти азизи мо. Ҳикмат Одиназода, ассалому алайкум, ако, саломатиётон хуб? Худоро шукр, Ҳикмат Одиназода. Али Саидов, баракиёвед. Аз хеле хушҳол шудам, ки як андакеам буд шуморо хандонидам, ки хандарам мегӯянд умри одама дароз мекунад. Ки хулоса, хушҳолии шуморо хеле хостам. Ҷоми Нур, ако, ман ҳозир ғарибӣ ба обо равам, клиентотонам мегирам. Баракиёвед. Ин клиентҳо шумо фақат Хуҷанд мезанед, клиентҳо ҳамаш ошту шаванд. Али Саидов, Амихӯҷа ҳаям. Бача ке ҳасан хӯҷае? Али Саидов. Ҳикмат Одиназода, номери телефонтонро тед, ако, як кор дорем. Рақами телефонам, лекин мол мемонад, баъд баъдан занг занед я баъди эфир занг занед. 92 3 1 91 82 аст рақами ман. Муҳаммад Зикриё, Зикриёи ман аз Зарафшон, як бародари Турабек. Турабеки чи Ғозибек. Маъруф Асомаддинов, ба чӣ кору бор мондаҳои коро? Баракиёед, ҳамсин кору амир ра. Али Саидов, бачаи Ҳасанхӯҷа, шинохтам ту. Зиндаву саломат бошед. Обо, хезе бедохи инҷо. Чанд сол шуд, ки фақат гуфтем, ки дар Инстаграме, дар ҷо фақат суратотон мебинам. Рости гап, экинҳоро кирмо задагӣ, ҳам дораи кир мезананд, шира мезананд, дораи тортанак мезананд. Рости гап, ман номаи доруҳоро намедонам, хулоса мезананд. Ба ҳар ҳол намирсод астия. Унҷа ҳама ҷое зер карда омадагӣ. Ман мезанам, ҳамсоям намезанад. Дози ман мерад, ани ҳамсоя мебиёяд, ҳамсоя мезанад, ман намезанам. Анами хеле шуда. Ҳамн давраи Шӯравӣ зур буди, ҳамин самолёт ки заминаи калон зада мерафт, на тортанак мегуфтану, на кир мегуфтану, ҳама ҷо як хел тоза мешуд. На, Худоро шукр, акаи Ҷаҳонгир Тиллобоев аз таги кӯҳи Масчоҳ. Баракиё, зинда саломат бошанд. Ба фикрам, дар ҳамин ҷинғалиқ буданд, таги дамба ба. Али Саидов, мерам, бед ҳазрат. Вақта гуфти, ӯ одам ба пушаймон мешавад, чӣ дер меояд. Ҳарчи қадар одам аслан дар ҳамин мусофират як сол гузашт, дигар истодаам мегирад. Бо як бор бед ку, бо чи мебинед, ёру дӯстора мебинед, сатҳи зиндагира чӣ хел аст. Яъне ки шумо дар он ҷо пул расход карда гаштан меред, лекин инҷа мебинед, мегӯед, ки э кош ки пулом расход намекардам, дар инҷа як ободӣ мекардам, як тӯй мекардам, як мошин мегирифтам ё як кори дига мекардам. Руслан Саур, имсол пахта чанд бошаде? Рости гап, гапи мардум ҳарч, баъзеҳо 15, баъзеҳо 17. Ва як шахсияте, ки дар ҳамин соҳаи пахта қабулкунӣ кор мекунад, пурсидимаш, гуфт: рости гап, ино гапанд, гуфт, то ҳамон рӯз вай нашавад, маълум намешавад нархаш. Лекин пахтаҳо ирра карда шукуфсодианд. Муҳаммад Зикриё, Зикриё писари Ғозибек не, писари тавоитон. Ҳо, ҳамон кас дия. Абулғозӣ. Ҷовид Нуров, салому алайкум, дӯстам, ҳамсинфи азиз, тинҷе, нағзи, саломатиятон хуб? Ба шумо муваффақият, ба шумо низ муваффақият хоҳонам. Али Саидов, рост, ҳоҷӣ. Ҳо, ман аз таҷриба мегӯям, ди ҳамин хела. Ҳоло ако додари манам дар Красноярск гашт, яъне ҳоле мебиён, ин ҳол аҳволи зиндагиро дар инҷа мебинанд, мегӯяд: эха, истодем. Одам ҳарчи дар мусофиратҳо гардад ку, камаркам одам аст, ки дар ҳар ҷодаи ки мусалмонӣ иста. Онҷа меред, тамоман, бовар кунед, як ҳолатое мефуред. Оллоҳ худаш дар ҳифзи амонаш нигаҳ дорад, гуноҳ накунем дар он ҷо. Лекин шахсиятҳо вақте ки бисёр меистанд, дигар аз доираи мусалмонгарӣ мебуроянд. Ҳикматулло Алиев, ассалому алайкум, ҳамон доруҳои заҳре барои зироатҳо, тахмин худошон кирма, шоядам хел бошанд я. Бовар кунед, ин гапи шуморо хеле одаморо мезанам, мегӯям, ки ҳамин масалан пахторам кифту кирм зада, курку майда майда, лекин як пароди ва ҳеч нашуда. Дигар фарғонаи бало ба террор, мегӯям, ту кирм истода. Муҳаммад Зикриё, Зикриё, салом гӯед аз номи Турабек барои бачаҳои Сомониён. Бачаҳои Сомониён, ки дар ҳар манотиқи кишвар, дар тамоми манотиқи дунё ҳастед. Тӯрабек барои шумо саломи гарму ҷӯшони худашонро расонда истодаанд. Ба фикрам, дар Англия бошад ё ин ки омаданд ҳамин ҳазрат. Али Саидов, Мастчоҳ ба пеш! Баракиёвед, тӯли як соат мешавад, бо шумо ҳастам. Баракиёвед, ки ҳама қадар эфири моро тамошо кардеду. Ба фикрам, ҳамин мегабайти марам ба охир мерасад. Ҳамон дар рафти суханрониам бо шумо хайрхуш мекунам, ки зиндаву саломат бошед, ҳар ҷо ки бошед. Ҳамон як гап аст, ки зиндаву ҷовид монд ҳар ки некуном зист, яъне ки ҳар ки некукору як хислатҳои хуби инсонӣ дораду дар рафти ҳаёту зиндагиаш барои мардум, барои худаш, барои аҳли оилааш меҳнат бо номи нек мерад, ӯ, ба фикрам, фаромӯш намешавад. Мо дар Англия ҳастем. Зиндаву саломат бошед дар Англия. Мардуму тавсия тед ба ҳамон ҷо рафтана. Воқеан, дар он ҷо таърифҳошонро мешунавем, ки инсон дар он ҷо қадру қимат дорад ва дар он ҷо ҷудо намекунанд одама. Алмуҳим, шумо касби худатон дӯст доред ва дар коратон содиқона кор кунед, мегӯянд, шуморо эҳтиром мекунанд. Али Саидов, аз номи ман мусафеда салом гӯед, иншоаллоҳ. Олмон, салому алайкум. Ва алайкум салом, оғои Олмон, барака ёбанд. Инҷа олмоно дута шуданд ку: якташ олмони англисӣ, якташ олмони кириллӣ. Салому алайкум, мардуми тоҷик дар давлати Олмон. Дар давлати олмонбудагӣ муҳоҷирои меҳнатӣ зиндаву саломат бошанд. Худо дар ҳифзу амонаш он бародарҳое, ки олмонанда ҳастанд, зиндаву саломатшон нигаҳ дорад. Алимаҳмад Салимов, саломат бошед, хело мардуми ғарибора шод кардед. Барака ёбед, дӯстони ғариби мо, ки 75 фоизи наворҳои маро дар Федератсияи Россия тамошо мекунанд. Барака ёбанд. Замир Шакурзода, пирам Муҳаммадхоҷа, дуруди Худованд бар шумо. Дуруди Худованд бар шумо низ бод, оғои Замири Шакурзод, ки дар тарафҳои Европа моро пайгирӣ карда истодаанд. Саломи гарму ҷӯшони худамро ба шумо ва дар симои шумо ва ба тамоми атрофиёнатоне, ки аҳли Сомониён ҳастанд ва инчунин дар дигар минтақаҳо ҳастанд, мерасонам. Зиндаву саломат бошед ҳамаотон. Барака ёбед, ки бо вақт ёфтеду даромада ҳамин наворҳои моро пайгирӣ мекунед. Зиндаву саломат бошед. Аллоҳ ҳаматон нигаҳдор бошад. Ҳоҷӣ Кӯчаковам аз номи мо салом гӯед. Олмон, ташаккур, миннатдорем. Барака ёбед. Ба фикрам, манам эфира, ба фикрам, ба охир мерасонам, зеро тӯли як соат мешавад, ки бо шумо салому алейк карда истодаам. Али Саидов, ҳоҷӣ, хеле хурсанд дар суханҳои шумо. Барака ёбед. Амир Ҳасанов, салому алайкум. Ва алайкум салом. Рости гап, дилам намешавад, ки вақте ки бинандагони нав медоранд, як саломалик мекунанд, дилам намешавад аз эфир бурам. Чиба? Чунки навакак даромадану хеле навакак мебиёд, мегӯем, ки мо адо кардем, гап мегӯем, дилошон ким чӣ хел мешавад. Барака ёбанд Амир Олмон ва Олмону Замири Шакурзод, ки инҳо дар охири эфири мо пайваст шуданд бо мо. Зиндаву саломат бошанд. Инам хеле гапу корҳо дар минтақаҳои мо ва дар минтақаҳои шумо. Олмон, хоҷам, эфира накушед, беҳтар мешавад. Рости гап, ман намехоҳам ҳамин хай бояд каме ки дига гап мезанем. Али Саидов хай гуфтанд, моро дар ҳаққи мо дуои нек карданд, баракиёванд. Олмон дар паноҳи Худо бошед. Ҷоминур, барои наворотон ташаккури зиёд, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Баракиёед, ҳоҷӣ, дуо гӯед. Аллоҳ дар касбу коротон, дар фаъолияти зиндагитон Худованд баракот диҳад. Раҳмат. Рости гап, оғои Олмон, мегӯм дуром як хоб равам, бо саҳар бедор шаваму бозор бифурам барои наворгирии молбозори якум участка. Ла илаҳа илла анта субҳанака инни кунту мина золимин. Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад, дӯстон. Олмон, пагоҳ равед молбозор, ҳатман ҳаракат мекунам, ки кори асосиямро партофта ба молбозор равам, барои шумо як навори ҷолибе таҳия кунам. Мубориз Масчо, чува дӯстам дар ватсап ҷавоб наметед? Шумо ба ман навистагӣ бидед ягон чи, а? Муборизи Масчо. Як кас навистагӣ, рости гап, ҷавоб надодиам, фурсат нашуд. Мефикрам, дар сари рул рафтод будам, бинам вай омадагӣ буд, бо вақт наёфтам, рости гап, ҳамин бубинам ватсапама. Эмир 96, ба бачаҳои Комсомол саломи сахт, ако. Комсомолу Худованд нигаҳдор бошад, зиндаву саломат бошанд мардуми Комсомол. Олмон, Худо нигаҳдор, хоҷам. Али Саидов, хай. Мубориз Масчо, 8408. Бинам, ҳозир баъд аз эфир мебинам, агар баъд ягон ответ менависам. Бахшиш мепурсам, ки саривақтӣ ба шумо ответ надодиам. Баракиёвед, Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад, ки моро пайгирӣ мекунед, наворҳои на он чандон беҳтари моро тамошо мекунеду ва мухлисӣ мекунед моро. Баракиёвед. Рости гап, хобам омад, дӯсти азиз. Баракиёвед. Муборизи Масчо, дӯстам, ҳеҷ гап не, раҳмат, ки мо моро мефаҳмед. Э, Худоҷони ман, илҳем ҳама аз мусофиратҳо ба назди зану фарзанду падару модарошон бо киссаҳои пур бо тани ҷони солим боз гарданд. Бинандаҳои манам андак андак кам шуда истодаанд. Али Саидов, Усть Каменгорск. Ба мардуми Усть Каменгорск саломи гарми ҷӯшони худамро мерасонам ва дар симои ин мардуми Усть Каменгорск ба Муҳаммад, яъне ки ба Муродҷонам, саломи гарми ҷӯшони худамро мерасонам. Муҳаммед Ҳоҷиев, хоби хуш, ҳазрат, баракиёвед, раҳмат. Ба шумо низ хоби хушро таманно дорам аз даргоҳи Парвардигори оламиён. Али Саидов салом мегӯд. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Тӯли 1 соату 7 дақиқа шуд, ки бо шумо будам. Зиндаву саломат бошед. Боқӣ сарбаландиву хонаободиро барои ҳар якояки шумо хоҳон ҳастам. Шаб бахайр.